Ассалому алайкум ва рахматуллохи ва баракату. Бародарон, умедвор ҳастам ки хубу хурсанд ҳастед. Видеои имрӯзаи мо ай бораи гидромол мешавад. Бисёр бачаҳо дар комментария нависиданд ки чӣ хел гидромола сахт мекунӣ. Хай бародаро и ҷаша хай ҳозир нишон медиҳам, баъд мегӯем ки ишам нишон додӣ. Ия ягон ҷои нофаҳмогиш надорад. монтировка медозӣ дар инҷа. Сини поён мекунӣ, кошта хай ҳуй мекунӣ, иша дар кор нест, ҳамату сарфароша мерен иншоаллоҳ. чӣ азоби худам кашидагим ҳозир ҳамира мегӯм ки шумо иншоаллоҳ ки ҷоя кор рафтин азоби ҳамира накашен. Пешвақт ҳамин катерпиллер 432 буд. вақте ки гидромола сахт мекунам сахт намешид. ҳамин қадар 3 каса 4 каса меқабидем ҳамин шланги гидромола барои сеплят кардан дар ҳамин қадар мезадем, сахте буд ки намешид. ҳозир ҳамира ҳаматон мефаҳмонам ки ҳамин катерпиллер ҳамин хеле аст ки воздух мегиранд ҳамин ҷош. вақте ки мегӯй сеплят кунам, вақти сеплят кардан ин ҳамира нигоҳ кунем бародаро. сини боло камтар меҷиқиша ва дасти дигарит ҳамун шланги ай гидромол омадагия сахтш мекунӣ. вақте диди ки надромадест аст, уже воздух гирифтагӣ сахтай намедроя, ин ҳами чиша шланги омадагия даги ҳами чида барои гидромола ҳамира камтар штик мекунӣ, уже воздухш меброя. ҳамун воздух ай чизе омадагӣ сахт шудагия ҳамун меброя. маҳкам накун, ҳуй мекунӣ, камтар хай масла меравад, камтар ҳеҷ гуна намекунад. ҳамун хай штик мегирӣ, сеплят мекунӣ чира гидромола тамом. баъд ира сахт мекунӣ, пони сахт мекунӣ ки масла нарава, и дигар тарафша сар мекунӣ. дигар тарафшам ҳамин хел, дигар тарафаш дар молоток ҳамин хели омадагия. ҳамин хели ай молоток як тараф ҳамин хели меояд, дар упара сеплят мешава ай молоток, дигари тарафаш ин хели меояд ай шланги молоток. баъд ҳамурам ранги ҳами боло мекунӣ, ҳамида сахт мекунӣ. вақти сахтае ҳуйш мекунӣ, ин худаш уже поён мелахшава. ҳамон ки поён чақс мекуна медроя, уже медонӣ ки дар ҷош даромадагия. бояд бо проверкаш мекунӣ ки ҳуй мешава ё намешава. ҳуй нашид, значит ӯ меқаба худаш, ягон вале ҷои ташвишаш неста. ҳамин тарафам ҳамин хел воздух мегирад. ҳамин хели ҳамин тараф пешвақт кор мекунам, ҳамин тараф бисёр воздух мегирифт. ай худам мегирифтам, камтар штик мекунам, сахт мекунам, баъд ира бо полни сахт мекунам ки масла наравад. баъд ин кора ки кай полни миёед дар инҷа крайник дора катерпиллерои 428 432 ин ҳами мобайн дай даже дастана хел тела мекунӣ, ҳуй мекунӣ. ай 428 дай ина полни ҳамин тарафш кай тамом. уже гидромол ҳамун чиш ҳуй мешава. стрелат намеброя, стрелат маҳкам мешава, бромадан дароз шидан, калта шиданаш, гидромол дар кор медроя. ин хел мекушиш, ин хел ки кай уже стрела чи дароз шиданаш дар кор медроя. ҳамин хел бародаро, боварӣ дорам ки ҳамату фаҳмиден. ҳамирам иснам кай агар дар кор надромад, бисёр вақт ами катерпиллеро ами чиш крайнике ки ҳуй мекуна гидромола, ҳамин бисёр вақт вайрон мешава. ҳамин қадараш мекунӣ ки дар кор медроя, ё ки полниш мекунӣ ки дар кор медроя, ё ки камтараш мекунӣ ки дар кор бидроя. барои ҳамин бинед ки ин хел ки кор ки накард, полни ҳуйш кунен, кор мекуна. боварӣ дорам ки ҳамату уже сарфароша мерен. бисёр катерпиллеро хеле бистрасъёмни надоранд. монтировка ҳуй мекунӣ, хеле ҷои бол дора, ҳуйш мекунӣ. ими мобайнда чӣ меояд барои маҳкам кардани палиса. боварӣ дорам ки ягон ҷои қиснӣ надора. ҳам худат уже мефаҳмӣ, сарфароша мерай. ҳозир мерем бародаро, даруни трактора бояд будга нишон медиҳам чӣ хел баъд далбид мекунӣ. бародаро, дар тракторои жосик, дар ҳамун жосикаш ҳастак, ҳамун
чи далбид мекунӣ, сини худат мекунӣ ба мухои кнопкаша далбид мекунӣ. Дар тракторое ки пилусавоян ё ки фарқ надорад, рычаган ҳамира сини поён меҷиқӣ, уже далбидкунӣ сар мекунад. ҳамихем бародаро, боварӣ дорам ки уже фаҳмидем. бо чӣ саволеше иншоалло дар комментария бинависем, кӯшиш мекунем ба ҷо меорем. Худованд нигаҳдортон бошад.